ба диққати кӯдакону наврасон мерасонем ки бахшида ба 80-умин солгарди шоири барҷастаи тоҷик устоди зиндаёт шодравон лоиқ шералӣ телевизиони симо озмунеро таҳти унвони лоиқхонӣ пешниҳод менамояд. дар ин озмун кӯдакону наврасон метавонанд маҳорату истеъдод ва ҳунари волои шерхонии худро нишон дода соҳиби мукофотпулӣ бигарданд. ҷойи аввал 500 сомонӣ, ғолиби ҷойи дуюм 300 сомонӣ ва ғолиби ҷойи сеюм соҳиби 200 сомонӣ хоҳад шуд. рафти ин озмун тавассути канали ТВ-Симо ва Садо ва Симо дар шабакаи ҷаҳонии YouTube ҳамзамон дар телевизиони Симо намоиш дода хоҳад шуд. ғолибони озмун тавассути лайкҳо тариқи шабакаи ҷаҳонии YouTube дар каналҳои мазкур муайян хоҳанд шуд. барои иштирок намудан дар ин озмун шумо метавонед ба рақами зерин муроҷиат кунед 92 732 86 11. рақамро такрор мекунам 92 732 86 11. шитобед то дер намонед.